ассалому алайкум ҳаматони азиз. Ба шумо як муроҷиати сахт дорам барои ҳаматон. Медонед чӣ муроҷиат дорам? Саломатитон эҳтиёт кунед. Илтимос саломатитон, бозам саломатитонам. хомӯш нашинед дар бораи саломатӣ. Як чияку анекдот кардан ки еврей пеш аз касалиш духтур мерава, одамои Европа, мисол Россия, Европа вақте касал мешаванд ба духтур мераванд, мусалмоно вақте қайб мурданшон ба лосшон мебаранд, баъд тавассу консультатсия мекунанд, рӯшон мекунанд. Консультатсия медонед чие? Мегӯянд ки мурд гуфта вақти мурда соат дақиқаша мекунанд. Барои ҳамин ақл мегӯянд ки пояи давлат аст. ақли солим дар ҷисми солим хаста. Барои ҳамин бозам илтимос чӣ накунед? Бетараф намонед, хап хомӯш нашинед, шарм надорен, изо накашен, нависен дар комментарий ки кадом маҳсулоти сиёдона қати кадом мисол ки намуди табобата ма ба шумо бояд ки фаҳмонам ва тавсия диҳам. Саломатитон эҳтиёт кунед. Ман видео ба забони русӣ кардам, чӣ қадар одамон тамошо карданд. Ҳеҷ кас нанависед дар комментарий ки чӣ гуна дар кадом беморӣ ва чӣ гуна истеъмол кардани маҳсулоти сиёдона. Лекин ман аз шумо боварӣ дорам ки мардуми тоҷик тоҷ бар сар аст. Шумо бетараф намеистед, дар комментарий менависед ки кӣ бемор аст, чанд сол бемор ҳастен ва чӣ табобатҳо кардем ки нағз нашидем ва чӣ табобат кардан мехоҳем ва чӣ гуна кӣ мехоҳад ки пешгирӣ кунад бемориашон иншоалло. хоб кӣ мисол ки кӯдаки бемор дорад, кӣ мисол фарзанддор шуда нашуда истодааст, касе ки ноумед аст, аллакай мегӯяд ки ман дигар духтурҳо гуфтанд ки кӯдакдор намешавам. Не, манам духтурҳо гуфта буданд ки кӯдакдор бояд нашавӣ, намешавӣ гуфтанд, бояд нашавӣ гуфтанд. Лекин ман гуфтам бояд иншоалло ки шавам кӯдакдор. Ба амри Худованд шудам. Ноумед бояд мегӯянд ки ноумед набояд шуда гузашти айём ҳар шом ки спаси он саҳар аст. Мегӯянд ки дунё ба умед, шайтон ноумед. Барои ҳамин боз илтимос аз саломатитон бетараф набошен. Саломатӣ дар ҷойи аввал бояд монед. Аввал ибодат мекунем, ибодат барои Худованд, барои қиёмат. Лекин дар ин дунё саломатиро бояд дар ҷойи аввал монем. Кунем хастаем. дар ояти Қуръон мегӯем ки мехонем ки аъузубиллаҳи минашшайтонир раҷим раббана атина фи дунья ҳасанатан ва фил ахирати ҳасанатан ва қина азабаннар. Садақаллоҳу азим. Мегӯем ки боро Худоё моро некоҳии дуньёро бидем ва некоҳии қиёматро бидем ва моро аз оташи ҷаҳаннам наҷот диҳем. Некоҳии дуньё чи аст? Яке аз онҳо саломатӣ аст. саломатиро нигоҳ доштан хастаем. Барои саломатитон эҳтиёт кунед. Ҳеҷ кас дар ютуб мисли ман аз шумо илтимос кардагӣ намекунад. Илтимос медонед барои чӣ илтимос намекунад? Барое ки маро падарам раҳматӣ Фирӯза ном карда ки ранги санг сахт бошам, мехоҳад сахтгӯ, чӣ мегӯям, устувор, далер бошам. Раҳмати падарам ки отаҷон чиро маро Фирӯза ном кардӣ? Гуфт ман Фирӯза ном кардам ки ранги санг аз обу оташ ҳеҷ натарсӣ бояд. Сахт ҳамин санг об борон мезанад, санг ҷошро меиста-ку. Маро мезананд, тела мекунанд, маро ҳар чӣ мекунанд, лекин ман ҷом меистам. Барои ҳамин аз шумо илтимос бо илтимоси сахт мекунем ки саломатитон эҳтиёт кунед. Саломатиро дар ҳеҷ куҷо намефурӯшанд, саломатиро ҳеҷ ҷо мо намехарем. Хоб, ҳаматони азиз, мегӯяд ки дӯст гӯяд табарвор, душман гӯяд шикарвор. Мо табарвор аз шумо ҷанг намекунам, аз шуморо ситеза намекунам, ман аз шумо илтимос мекунам. Боз илтимос, саломатитон эҳтиёт кунед. Саломатӣ дар ҷойи якум меистад барои инсон дар ҳаёти ин дунё. Яки имона пеш аз саломатӣ мо дорем ку, алҳамдулилла имон дорем, мусалмон ҳастем, у дунёдам бояд ки тайёрӣ бинем. Лекин гуфтагӯяд ки дар ин дунё моро битекун, раббана атина фи дунья. Дар ин дунё мегӯяд. Ва фил ахирати. Аввал мо бояд дар ин дунё зиндагӣ кунем, дар ин дунё бо саломатӣ эҳтиёт кунем, ибодатҳоро бояд ба ҷо биёрем, бо барои охиратам бояд тайёрӣ бинем. Барои охират вақте одам солим набошад, росту намозшо хонда метавонад? Не. Шишта мехонад, хобакӣ мехонад. Барое ки рост намоз хонад, саломатиро эҳтиёт кардан дар корам хаста, рост ибодат кардан. Дар бораи маҳсулоти сиёдона бетараф набошед. Илтимос аз шумо наистед дар комментарий. Шарм надоред. Не ку дар талаб кардани ҳақиқати кор аз Худо шарм дор, шарм надор мегӯянд ку. ҳар касе кадом хоҳаре ки бемориҳои занона дорад, шарм медорад, ба ман гӯяд ки рақами телефонтон наваред ки ман рақами телефонам мемонам, ба WhatsApp мисол савол-ҷавоб мекунем. Хоҳарҳо, мисол мардҳо ки мисол ки шарм медорем, ба воситаи ҳамсаротон саволотон гӯед ҳамсаротон ман саволоти ба ҳамсаратон мегӯям, ҳамсаратон ба шумо мефармоянд ки чӣ гуна бемориҳое ки дорен мардонагӣ, табобатшон ба шумо мефармоянд. Бошед? ризо ҳастин ҳамин хел, барое ки саломатӣ аз ҳама чиз қиматбоз. Саломатӣ дар ҳеҷ ҷо бо мегӯям намефурӯшам ва аз ҳеҷ ҷо мо намехарем. мегӯям ки саломатӣ ганҷи қиматбаҳо аст. гаронбаҳо аст, қиматбаҳо аст. Хоб,
поделиться, лайк و подписаться. Милтимос.